вазорати мудофиа гуфтааст бо вуҷуди он дар бораи боло рафтани рубл мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи муҳим суҳбат мекунем ки бигем бисёри нафарҳо дар ҳамин савол медоден ва мехостем ки бифаҳмем. бо диққат гӯш кунед. барои ба итмом расидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, нафарҳое ки мехоҳем аз ма онлайн консултатсия бигирен, ма рақамҳои WhatsApp ма мемонам рӯи экрана. марҳамат бинависонед, саволотона пешкаш кунед, суҳбат мекунем. хоҳиш мекунем ки дар WhatsApp занг назанед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: нақшаи даъвати ҳарбии тирамоҳӣ 100% ба анҷом расид. тақрибан як 4 рӯз ё 5 рӯз пеш аз ҳамун рӯзе ки призв ба анҷом мерасид официалӣ, аллакай пеш аз муҳлат ба анҷом расидан нақшаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ пурра ба анҷом расидагӣ буд. ин ниҳод дар сомонаи вазорати мудофиа ки иҷрои пеш аз муҳлати нақшаи даъвати ҳарбии тирамоҳӣ ба тақвияти корҳои фаҳмондадиҳӣ байни мардум, баланд гардидани масъулияти ҷавонон, фароҳам овардани шароитҳои беҳтари хидмат ва фаъолияти хуби комиссияҳои даъватӣ рабт дорад. вазорати мудофиа гуфтааст бо вуҷуди он ки нақша пурра иҷро шуд, вале гуфта мешавад ки дар даъвати тирамоҳии имсола шумораи шаҳрвандони ихтиёрӣ нисбат ба солҳои пешин зиёд буда, бештари довталабони хизмати ҳарбиро ҷавонписарони дорои маълумоти олӣ, фарзандони шахсони мансабдор ва хатмкардагони муассисаҳои давлатӣ ки асосан мутахассисони касбу соҳаҳои гуногун барои қувваи мусаллаҳ омода менамоянд, ташкил менамуданд. яъне ки назар ба солҳои пештар, рӯз то рӯз ва сол то сол сафи нафарҳое ки ба хоҳиши худ, яъне ки дабравона ба хизмат мераванд, зиёд шуда истад. бисёртар нафарҳое ки маълумоти олӣ доранд, мисол мераванд тӯли як сол хизмат мекунанд, ин гуна нафарҳоам сафшон зиёд шуда истааст. ин сабабаш ин мебошад ки рӯз то рӯз шавқу рағбати ҷавонон барои хизмати ватан модар зиёд шуда истад ва дар муддати чанд рӯзи аввале ки нақшаи даъваткунӣ ба хизмат сар мешавад, тақрибан бигем 50% шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон нақшара чӣ хеле ки мо медонем ва шоҳид ҳастем ба иҷро расонидагӣ буданд. ин баъд маълумоте ки шумо мехостем дар бораш бидонед ва мехостем ки дар бораш бифаҳмед. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен барои айнав кардани документҳои худтон. рақамашон мебирояд дар рӯи экран, зангшон бизанед, шуморо мегиранд, соҳу саломат ба хоси худованд мебаранд, бо барои гузарондан кӯмактон мекунанд. ҷалилов нависонда. баъд ин рубл боло намеравад. дар бораи боло рафтани рубл мо ҳеҷ чиз гуфта наметавонем, вале як мавзӯъ карда будем, сабабҳои паст шидани қурби асъора гуфта будем ва худо хоста бошад бо ягон информатсия ки биромад дар ин бора мо видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. паст шидани қурби асъор, рубл ва сомонӣ яке аз зарарҳош барои мардуме мебошад ки дар Федератсияи Русия қарор доранд, мисол кору фаъолият мекунанд ва ҳамарӯза бигем ба Тоҷикистон ба хонаҳо пул рӯй мекунанд, ин як минус мебошад. асоев нависонда. ассалому алайкум бародар, хубем? савол: моҳи декабр хона мерам, чанд моҳ пас метавонам биёям? илтимос ака ҷавобро интизорем. ҳуҷҷатҳои шумо қоидавӣ боша, қонунӣ боша, агар мигратсиони картаи работа қатъи ҳозир дар онҷо истодагӣ бошем, боз дар ҳол метавонем ки бирем, вале мигратсиони картаи гости агар дошта бошем, 3 моҳ то набесен, ҳуқуқ надорем ки бирем. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳуҷҷати якаписариро аз куҷо бояд дастрас кунем? аз военкомати ҷои зистон, аз военкомати ноҳиятон рафта ҳуҷҷатҳои заруриро пешниҳод мекунем ва ҳуҷҷати якаписариро мақсад дастрас мекунем. баъдан бахтиёр Разоқов нависонда: чӣ маслиҳат метӣ? худат банкирӣ? то охир чӣ маслиҳат метӣ худат? охир туда фарқи чи ма чӣ маслиҳат метавон? барои чӣ видео мекунам? аслан нафарҳое ки мисол ягон фоида мегиранд аз ҳамин видеоҳое ки ман мекунам, шумо да ки ҳамин чизо дар кор набошанд, хубиш канали моро тамошо накунед ва мақсад ҳастанд нафарҳое ки тамошо мекунанд дар инҷо. як нафари дигар нависондае ки ака ман алиш кардагиам, паспорта чӣ мешавад ака? паспортона сабаби алиш карданатон барои чӣ ва барои Россия рафтан дар назар дошта бошем, ҳамун паспорти пештаратонам ягон сураташ боша
ва вақте ки пурсам барои чӣ иваз кардагем, шумо сабабшам мегену паспорти пештарарам суратша нишон метиҳед. Мисол, ягон проблема мушкилӣ намешавад барои шумо. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. Аз 1 декабр рейдои нав сар мешавад гуфта буданд. Ҳамин гап рост бошад? Бале, аз 1 декабр рейдо нев бигем тафтишҳои иловагӣ дар аэропортҳои Россия ворид мекунанд. Мисол барои нафарҳое ки иваз мекунанд паспорта ё барои ғайриқонунӣ мақсад кӯшиш мекунанд ки вориди Россия шаванд. Барои ана ҳамиҳо дар сарҳад ва дар аэропортҳо бигем бо дополнительни проверкаҳо ворид карда мешавад аз ҳами 1 декабр. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, агар ягон саволи дигар дошта бошед, бинависонед, худованд хоста бошад, боз дар видеои дигар ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.